Салом студентои азиз, ина мо ба як усто ҳамкорӣ кардем. Ина беҳтарин мечтаҳо доштае. Ана баҳри шумо пешниҳод мекунем. Ҳам тифайл ба нархи 30 сомон, 40 сомон то 50 сомона мечта ай 70 сомон то 120 сомона мечта будае. Ина касоне ки хоҳишмандае ба кӯҳнабозори бозори автовокзал Сафариён муроҷиат кунед. Ина мечтаҳо рабинен тамоми намудаш ҳаста ай 20 сомон сар мешавад. Ана метавонед ҳаминҷа омада харидорӣ кунед. Ана беҳтарин ҳами чизо доранд. Хехтон бо мебинен. Ана ҳар яктаи кафолат дора. Кафолаташ мисол 10 рӯз мега кафолат дора, не ки ана бовар дорам ки хизмат мекуна барои бу айнауда зиёд хизмат кардиста. Айни ҳолда барои хитоиён бисёр шудестай уқа хизмат намекуна. Чем айнава бу агар ба шарте ки хушрӯ ремонт кардагӣ боша, мисол симои мустаҳкам боша. Хуб, мақсади гап ки бародаро ҳатман каналда дастгирӣ кунен. Чӣ муроҷиате дорен ана нашуд ҳами ремонт, метавонед дар таи комментария ҳами видео бинависе. Мо ҳатман ҷавоби шуморо мегардонем. Хуб, зинда бошед, бо канали мо бошед. Канали мо Хурик Навар. Саломат бошед.